Да бисёр группа будагим, не ки мара группаҳо хучон файруд кардаганд. Ман худам рафтагӣ нестам. Нияти батл гумодан надоред? Конечно, мо намирӯз масъалаша чахчах кардем ку ба қариби батли бақага тарафи 0 грамм штейн. Ман доништа бойтӣ намерам мақсад. Мақсад медонӣ ки дар райдер бойтӣ. Ова. Барои чи шонемси бизки райдера отказ кард. 0 грамм барои чи ти дар батли сол иштирок накардӣ? салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. Салом алейкум Алёш. Салом алейкум. Чӣ брат? Сос чӣ хе? Омад бахшиш ном та кӯтоҳ кадар ирсум алише. Гап нест. Саломатиё чӣ хабар? Шукри Худо. Ин аслан маълуме ки кор боро теҷ бада. Ама ништила. Алёш, якум саволи мо дар байни реперо ту камтар ёш метавӣ? Дар байни кадом реперои шинохта? Камтар ёш метавӣ? Чанд сол трэп хонестӣ? Рости гап аз соли 2012 официални сар шудага. Агар ихя бигирем аз соли 2010. 2010? Хали мактаб мехондӣ? Мактаб синфи 5 будам. 2010 ма синфи 5 будам. Амн сол ами ҳавас пайдо шуд, фаҳмидӣ ака? Ма ба дар компютер як программа аст, Windows чумчи ба он монтаж мекунӣ, ӯ бо ҳама программаҳои система ма ба аму ба як дам, ба як нафас як трека мехондам. Ки мақсад худам бо худам бесводка бе ҳеҷ мақсад. Ба минус ҳам мондам, ба як овози яре припев, куплет трек тайёр мешид. Ҳавас агидум пайдо шуд. Ҳавас нами Мақсад репи кира гӯш кардӣ? Исмаил, Бах 84, Абада. Яъне ҳамаро гӯш мекардӣ, то як каса? Дурман гӯш мекардам, ози дурман нестай бас кага. Ба фикрам твай задаги рекорди любой репери тоҷика задагӣ дар чанд группа будагӣ алише? Ака и прикол нестай. Хачи. Мақсад намедонам да бисёр группа будагим, не ки мара группаҳо хучон файруд кардаганд. Ман худам рафтагӣ нестам. Саме главно ки тра файруд кардаганд. Ты худаш ягон рафтагӣ нестам. Не. Ты худат ягон чи рафтагӣ нестам. Не. Ай ҳама саперники сахтарин ты дар батл ки будагиянд? Райдер. Райдер? Шахер не? Шахер бо. Райдер хат шахер. Бисёртар райдер? Респро да як вақт будӣ ва чӣ каде ки медонем тра Респро даъват кардаи дар ба фикри ман? Конечно. Ралли даъват карда? Ралли хати навик. Ҳардуш як ҷоя? Бале. Ба фикрам бисёртар ин идея акай Наврӯз буд. Чӣ хеле ки ман он рӯз фаҳмидам. Дар барномаи хушон. Сабаби ай Респро бромадан дар чӣ буд? Бе сабаб ай ман рости гап намехоҳам ҳамин темаро чахчах кунам, барое ки бисёри бад. Чиз аст ки секрета? Мақсад намехоҳам да акаҷон. Агар иҷозат боша ҳамин саволро ҷавоб натам. Мақсад дар агар хоҳем ягон саволе ки шумо намақбул намешам ва барнома ҳатман мебоем барое ки Не ҳама ништилай вот савол ба ҷои ҳамин савол ягон савол дига. Бачаҳо касе агар сабаби ҳамин корро бидонад дар комментари нависонед, номиган дар номерош 100 сомон мефаҳмед. Хайчи. Дар батли якуми Райдер Степа нитиҷа шудагӣ буд ва ҳамин мавзӯъ ранги бигем спори чида буд байни одамо. Спор буд ва ҳар хел фикр дошт. Як аз нитиҷа, як аз Райдер, як аз Степа. Ба фикри шахсии ту ҳамчун репер дар батли якуми Райдер Степа ки задагӣ буд? Ҳардуш тенҷ баромад кардаганд. Насури ман батл ҳардуш чотки баромад кардаганд. Хитам ба фикр медонӣ ака. Ана ман наметонам ягон чи гуфта нашоти ин масъала ки зур баромад кардагад, ки бурдагад. Ҳардуш зур баромад кардагад барои мара. Ана мо батлда. Нитиҷа барои ту? Ова. Баҳои ту нитиҷа? Дигим батлда Райдер зуртар кардагад. Дигимишда. Дигим батлда. Вақти охир дар ютуб ба фикрам дидести ҳамин ҳайбуи батла бениҳоят зиёд кардастан реперо идаи ризуфнетаиш дорад? Конечно. ҳамин мавзӯъ бигем сахт рафтест. Нияти батл гумодан надоред? Конечно, мо намирӯз масъалаша чахчах кардем ку ба қариби батли бақага тарафи
0 грамм штейн интизор бошен. О иш сюрприза. Сюрприза? Визупнете, визупхабуне. Ба фикрам ки прямой батл мешава. Бе видео шафа. Намегиам ки визупнете. Оли мақсад 100% муайян нест, барои мо пока это мы будем держать в скобке. فهمو به من سوال دیگه میتونم اگر جا کلمه اگر هست Хорошо. قبول کنم ریوانش نیت ریوانش کردن داره خطر نه. چی با намехом. жилани надорум. سبب شد همینطور Сабабшо метавонам гуфта ки мақсад ма сағраи наглиам даже бисёриҳо агарам видео тамошо кунам мегӯянд это чӣ хита недооценивад кардасти мақсад чӣ баҳтаре гуфтӣ ма доништа бойтӣ намерам мақсад مقصد میدونی که در باید ова хиса кардем احمایی بگیم هر کس چی میگنش؟ ҳар кас дух намекунад тара чахчах چیزا قبول نمیکنن رحمت برای جوابت خزه 20 در بطل در بافیت خزه 20 در بطل قطعی نوید میبامدگیشون همشون میخونن یا اینکه نه намедонам ба худо акаҷон همین بطل میشه вообще بافیت چون که یک بار دیگه شش و یک اپلی میشه чун бовар барое ки уша надидем акиша намедонам بافیت برای چی شونیم سی بیزی که رای بیره ادکست کرد خیلی گفتی سقیره نگیریم همیشه نگیریم барои чӣ отказ кард намедонам мумкин فکری تو خواهنم ма просто мнение ма نه شخصی تو ё ки ай бой додан тарсидаги ай статуса гум накуна просто мехоҳам мнение ма альтернативное мнение ё ки намедонам хачак мақсад синни солаш ба ҷой рафтагия ки ему не до батла может быть мақсад ним хеле фаҳмон як савол дига метимад чӣ хеле гуфти нагӯё дамешам нагӯё хорошо пухтатарин батли тоҷикӣ кадом батла яъни ду нафаре ки бимонда батла ҷазир кардаган пухтатарин батл намедонам надидам рости гап ҳама батлои даги ту девона не ма бисёр батла тамошо карда нестам не ки батлои зур тамошо кардем батлои фача тамошо кардем батли ай ҳама зуртарин шнапс хатем би айрай десчо парансах кардаган мада ӯ бисёртар махошидага ай чӣ со барое ки ӯ батла тамошо мекунӣ мефоҳад бо тамошош кунӣ мақсад там издивейшн кира шнапсем бира ягон мисра шахай гуфта метавонӣ чӣ хеле агапот маълум шуд ки ту ҳамбатла бисёри батам ман мегӯм бо мақсад муҳтарам мб аминҷон бо хафанашаи простам хелеай бия ман педаки бугум аминҷон мафтум аниқ нигоҳ мекунад мб мараби ираби ураби гумшатезаимҷа брахшуртаюртаби ака ман нафаҳмидам ту хости шонемсира ё ки ӯ хост шонемсира ман нафаҳмидам ту шабонаи ӯ рӯзона ё ки ту рӯзонаи ӯ шабона шнапс падарка нест мазатуна мегирезона дамоша мазаласи нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред озбеку як фикр кунам як давид ма и ягон қадами и дар реп аввал набуд тоза барои ки репа харидагаи айшон мағоза Yanexi 2006 бо танировка туҳфа ба нафароне ки дар конкурси мо аз ҳама зиёд билет мехаранд. Нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. Дар канали Тоқи ТВ конкурс рафта истодааст. Дар конкурси мо 3 мошин ва 16 телефон мебошад. 2 Opel Astra G 99 сол бо кондитсионер ва Yanexi 2006 бо 1 сола танировка. 15 телефони Samsung A10 ва нафаре ки дуюм шуда аз ҳама зиёд билет мехарад 1 Redmi Note 9 туҳфа мегирад. Нархи билет такрор мекунем ҳамагӣ 500 рубл. Рақамҳои Сбербанк дар рӯи экран. Чеки худро ба WhatsApp мо равон кунед ва рақами билетро гиред.
Yanexi 2006 бо тонировка туҳфа ба нафароне ки дар конкурси мо аз ҳама зиёд билет мехаранд. Нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. Дар канали Тоқи ТВ конкурс рафта истодааст. Дар конкурси мо 3 мошин ва 16 телефон мебошад. 2 Opel Astra G 99 сол бо кондитсионер ва Yanexi 2006 бо 1 сола тонировка. 15 телефони Samsung A10 ва нафаре ки дуюм шуда аз ҳама зиёд билет мехарад 1 Redmi Note 9 туҳфа мегирад. Нархи билет такрор мекунем, ҳамагӣ 500 рубл. Рақамҳои Сбербанк дар рӯи экран. Чеки худро ба WhatsApp мо равон кунед ва рақами билетро гиред.